дигар чизе ки ба шумо ҳамаатон гуфтанам, баъзе бародарон мо навистанд ки бародари азиз, ақаллан намоз хон гуфта як бор гап занед, ҳамин фақат пул гуфта гап мезанед, шумо ҳамин пулатона мебаред ахирататон ба шумо ба ҳамин пул аз азоби қабр шумо раҳо мекунад манам хеле як дута комментарҳо ҳамин хеле ҳаст. бародари азизам, ҳамин шумо агар дар дарси химия равед, шумо муаллими химия мегӯед ки ту як бор дар бораи математика гап зан, чиқор мекунӣ фақат химия гуфта? дуруст? ин хеле намегӯед ку. бародари азизам, дар бораи дин, дар бораи намозхонӣ ҳаст домуллоҳо, ҳаст мачит, ҳаст дигар канали ман барои муваффақ шудан. фаҳмида истодед? ҳозир ҳамин баромаде ки ман карда истодиам, ин хуб нест ки шумо моя муқоиса кунед ва ёқатте. ин тамоман хубӣ надорад. ранги сабз ба худаш дар кора, ранги сурх ба ҷои худаш аст, ҳама чӣ ба ҷои худаш аст. ана оне ки ман мегӯм ки намозхонадиёне, ман ҳазорҳо бор мегӯм, не ки агар шумо тонед ки гӯш кардан мефаҳмед гапи мана. он чизе ки аз азоби қабр пул мана халос мекунад, сарвата он дунё бурдан мешавад ё не? ман ҷавобаша мегӯм. бойгарии асосии инсон ҳамон чизе аст ки ҳамроҳаш метавонад барад. ман мебарам. одами баақл бойгариша худаш метавонад бурдан. чӣ хел? нигоҳ кунед. иншоаллоҳ худо насиб карда буд, ман мебарам. ман оз нишон метавам. шумо чӣ хел? шумо метавонед ки бойгаритона баред. бойгарии асосӣ ана ҳамонест ки шумо ҳамроҳатон мебаред вай дунёба. нигоҳ кунед. дута одам, мо дута одам мегирем. дута одам, якташ, мана дута одам, мана ду одам мегирем, мана. хоб, нигоҳ кунед, дута одам. инаш камбағал аст, инаш сарватманд аст. хоб, камбағал надорад, худаш муҳтоҷ аст, худаш муҳтоҷманд аст, худаш қарздор аст, худаш ҳамин зиндагиша ба зур барад, хуб аст. хоб, ҳамин худаги ана ин одамаш сарватманд аст, ин ҳам намозхон аст, ин ҳам боимон аст. ягон ҷоба нест ки агар шумо сарватманд шед беимон мешед. ки гуфт шумо ба ин гапа? ҳамин шейхҳои араб ҳамаш беимон аст ме? ки гуфт ин гапа шумо ба? ана кун. агар ки мана ин мардуми одами сарватманд дасти саҳеҳ дошта бошаду, мана мисол зиёдтари мулкаша хайриёт ба расход кунад, барои баракати ин дунёи охираташ расход кунад, созад, ҳамон пулаша дуруст истифода барад. мана мисол пуле ки кор мекунад, балисаҳо созад, мактабҳо созад, пуле ки кор мекунад, даст як камбағала гирад, масҷидҳо созад, як беваи бечорагон ба ёрдам кунад. ана ҳамон хароҷоте ки берун аз худаш кардагӣ аст барои халқ, ана ҳавай бойгарест ки ҳамроҳаш мебарад. иншоаллоҳ. ана ҳавай бойгарии асосӣ ҳаст. фаҳмидед? як ҷо ба як оби нӯшокӣ барорад, як ҷо ба як роҳ кунад, як ҷо ба як ободӣ кунад, коре кунад ки ҳамин пули чизе ки кор кардаги аст ин дунё ҳамаша ба фоидаи халқ истифода кунад то рӯзе ки зинда ҳай. илме ки шумо ба худо додааст, илма халқ ба тиед. пуле ки шумо додааст, халқ ба тиед. вақте ки шумо додааст, халқ ба расход кунед. аста худо хоҳад ин дунётонам обод мешавад, охирататонам обод мешавад. як хатоие ки бисёр мардум ба сараш ба ҳаст, ин чӣ? камбағал ҷаннат бемерад, бой дӯзах бемерад. ин гапа ки гуфт шумо ба? кадом ҳадис ман ба далел, ман ба исбот кунед ин гапа? ягон ҷо ба ин гап нест. ман 12 солагим 5 вақта намозам. манам ҳамон шариата хондагиам. ҳам ҷиҳати илмии мусулмониам ман хондагӣ, ҳам ҷиҳати илмии наука. фаҳмидистед? барои ҳамон бародари азизам, ин фикри диққат карда анализ карда буред, мефаҳмед? барои ҳамон одаме ин гаф хато вақте ки шумо муқоиса мекунед илми ин дунё илми охират ба. барои ҳамон раббана атина фи дунё ҳасаната мегӯяд ва фил охирати ҳасаната. ин дунём ба ҳам те, он дунём ба ҳам те. ин дунём ба те ки он дунёма созам. ин дунё ба парвардигор саломатӣ натиҳад, ҳеҷ кор кардан намешавад. ин дунё ба парвардигор ақл натиҳад, он дунё ҳеҷ кор кардан наметавонед.
برای همون حرکت کنید که اینش هم شود و هم. بایگری اساسی همون چیزی است که همراهتون میبره. از چیز شما همراهتون میبرید خیر و صداقتی کردگیتونه. ماشینتون میماند، خانه کردگیتون میماند. مکتب ساختید و تا روزی وای برفته استاد است. مسجد ساختید وای رفته استاد است. راه ساختید رفته استاد است. شما مرده برفتید نیکی سببش رفته استاد است. دیدید؟ بایگری هم راهش یافته بردن میتونید. اگر که شما همون خیلی نیت کرده مهنت کنید همون چی میشد. انشاءالله که میشد. همین فکرش کردن ما در کار. وقتی که من شما میگم که این نه این خیلی کم بغل مونی و بهتر است خدا میدوند پگه چی میشد، آدم حرکت نمی کند که حیاتش دیگر کند. گمان میکند که این خیلی میشد ده. برای اون برادر عزیزم درسایی که من در برای موفقیت گم میزنم اینو مقایسه نکنید وای در سوقتی. وای